соли равон бо ташаббус ва дастгирии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Турсунзода, мудири шуъбаи маорифи шаҳр ва Ассотсиатсияи падару модарон ошхона, анборхона, ҳуҷраи ёррасон, ҳуҷраи тиббӣ ва гурӯҳи ширхоргоҳ кӯдакистони рақами 7 таъмири замонавӣ карда шуд. раиси шаҳри Турсунзода Акрамзода Парвиз Акрам бо мақсади шиносоӣ бо фаъолияти ин даргоҳ ба ин муассисаи томактабӣ ташриф оварда ба сифати таъмиру барқарорсозии иншооти болозикр баҳои баланд доданд. ҳамзамон ба роҳбарияти ширхоргоҳ дастур дода шуд, то ки корҳои ободониву барқарорсозиро идома диҳанд. Бояд тазаккур дод, ки қаблан ошхона, ҳуҷраи тиббӣ ва анборхонаи муассисаи мазкур таъмирталаб ва корношоям гардида буд, вале соли равон бо тасмими роҳбарияти ширхоргоҳ ва бо ҷалби устуҳои маҳаллӣ масолиҳи бо сифати сохтмонӣ аз таъмири пурра бароварда шуд. Инчунин барои беҳтарсозии шароити таълиму тарбия мизу курсиҳои наву замонавӣ харидорӣ гардид. барои амалӣ намудани барномаи рушди таҳсилоти томактабӣ барои солҳои 2020-25 дар муассисаи таҳсилоти томактабии рақами 7 шаҳри Турсунзода бо дастгирии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳр ва шуъбаи маорифи шаҳр, кумитаи падару модарони муассиса, ошхона, анборхона, ҳуҷраи ёррасон, ҳуҷраи тиббӣ ва як гурӯҳи муассиса аз таъмири капиталӣ бароварда шуд. дар оянда нақша дорем, ки ду гурӯҳи муассиса, биноҳои муассиса ва майдончаҳои бозии кӯдакона аз таъмир бароварда шавад. дар ин кӯдакистон дар баробари вусъати корҳои ободонӣ ба масъалаи баланд бардоштани савияи дониши тарбиятгирандагон, омӯзиши забонҳои хориҷӣ ва боло бурдани эҳсоси ватандӯстии насли наврас диққати ҳамаҷониба зоҳир мегардад. шумораи тарбиятгирандагони боғча 129 нафар буда 27 нафар корманд фаъолият менамояд. дар кӯдакистон 7 гурӯҳ, 3 гурӯҳи забони русӣ ва 4 гурӯҳ бо забони тоҷикӣ амал менамояд. забони англисӣ ҳамчун фани алоҳида таълим дода мешавад. Good night, sister. Good night, sister. Good night, brother. Good night, brother. Good night, everyone. Good night, everyone. A fox is sad. A fox is sad. A dog is happy. A dog is happy. A fox is sad. A fox is sad. кӯдакону наврасон ояндаи давлату миллатанд ва ҳама кӯшишу заҳматро баҳри он равона бояд сохт, то онҳо дастгирӣ ёбанд, ҳуқуқҳояшон ҳифз шавад, дар муҳити созгору созанда ба камол расанд ва ворисони сазовори ин сарзамин гарданд. бояд қайд намуд, ки дар тамоми дунё ба масъалаи тарзи ҳаётгузаронии кӯдак аз ҷиҳати молиявӣ ба таври зарурӣ таъмин будани ӯ, фаро гирифта шудани кӯдакон ба таҳсил ва ғамхорӣ ба онҳо ҳамчун пояи асосии ояндасози миллат аҳамияти ҷиддӣ дода мешавад. ин раванд дар ширхоргоҳ кӯдакистони рақами 7 низ зери таваҷҷӯҳи роҳбарият қарор дорад. дар ин баробар дар муассисаи мазкур бобати баланд бардоштани ҳисси ватандӯстӣ ва меҳанпарастии насли наврас тадбирҳои зарурӣ андешида шуда, таъмиру барқарорсозии майдончаи бозиҳои кӯдакона ва қисматҳои дигари кӯдакистон идома меёбад.